Ассалому алейкум мардуми тоҷики тоҷдор. Як чира мехоҳам ҷиддӣ қайд кунам. Дар ватанмон бисёри бад меҳмон ба назар расидостай. Биё дасти мардакӣ дуроз кунем, чӣ қадаре метонем кӯмакшон кунем. Новобастаи дину миллаташ меҳмон атои худоай. Тоҷик миллати меҳмоннавозай. Ҳаракат кунем ки ай мо розӣ бошанд. ҳар кадомеш дар ватанмон қарор дорад тоҷи саршон кунем, на ин ки ҳамчун қил истифодашон барем. Вой хирсандишон наомадианд, ҳамчун гиреза хонаву дар африда омадианд, дар болои сухташон намакол начошем. Яташ мегаи фурудгоҳи Душанбе то ба меҳмонхонаи Хилтон ки 1 километрай таксис 1000 рублшона гирифтай. Нӯшигри инсофи яхелате, аки 1000 аспара ба аспа кор ғалтидай. Чӣ тавре нисбатшон рафтор мекунем обрӯи худ монай. Дар шабакаҳои интернетишон нақл кардостанд ва меҳмондории мора дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ кардостанд. Аз барои Аллоҳ як ғариби бечораро нун дода наметонем. Биё нуни даҳаша наканем, нагирем ки насиб мо намекунад. Кадом шербачаи худмон як группаша бе пул бе ҳичи бурдай нуну намак додай, ҷои хов додай. Ана шербачаи баномус, ана рафтори мардакӣ. Нагзорем ки да Господшон ай мо шикоят кунам, чунки Господи во худои мо мешавад.